андоз аз истифодабарандагони ро ки аз 1 январи соли 2018 бояд бекор мешуд то соли 2020 мавқуф гузошта шуд. Рӯзи 25 декабр парлумони Тоҷикистон бо дархости ҳукумат моддаи 252 кодекси андозро тағйир дод. Бар асоси ин моддаи кодекс бояд аз 1 декабри соли 2018 андоз аз истифодабарандагони роҳҳои автомобилгард бекор карда мешуд, вале бо тағйири нав онро то 31 декабри соли 2020 мавқуф гузоштанд. Ин модда ки соли 2012 дар кодекси андоз ворид шуда буд, бори чандум аст ки тағйир меёбад. Мақомоти Тоҷикистон соли 2012 дар пайи қабули кодекси нави андоз эълон карданд ки аз 1 январи соли 2017 пурра бекор карда мешавад. Соли гузашта онро ба соли 2018 мавқуф гузоштанд, вале ҳоло иҷрои онро барои 3 соли дигар ба қафо бурданд. Дар ҳоли барҳам додани ин нави андоз ба таъхир андохта шуд ки даромадҳои буҷет аз дигар сарчашмаҳо кам шуд. бахусус дар 9 моҳи соли равон даромади буҷа аз ҳисоби пардохтҳои гумрукӣ 212 миллион сомонӣ ва андози иҷтимоӣ 166 миллион сомонӣ камтар аз нақша ворид гардид. ин нави андозро ширкатҳои мусофиркашонӣ ва соҳибони нақлиёт месупоранд.